саймонатарин салому шодбошӣ маро бипазиред. мухлисони барселонаи бузург, ман муҳаммад гайру шуморо дар ин канал шодбош мегӯям ва боварӣ дорам ки шумо кайҳо ба канали мо обуна шуда видеои моро пайваста тамошо мекунед. агар нашуда бошед ҳамин кори савоба ҳатман ҳозир кунед ки мабодо боз дер нашавад. мо дар ин нашр оид ба бозии дар пешсадаи барселона бо Алмерия, аниқтараш Алмерия Барселона хоҳем гуфт. охир барселона ин бозиро дар сафар баргузор мекунад. аммо пеш аз он ки дар ин бора бигӯям ду се хабари муҳимро ба сами шумо мерасонам ки яктоаш шумхабар аст. биёед аз шумаш оғоз кунем. суди барселона Дани Алвесро то рӯзи баргузории мурофиаи судӣ дар маҳкама нигоҳ медорад. то субҳи ин саҳар адвокати Дани Алвес ва албатта худи ӯ боварӣ надоштанд ки суд чунин қарор мебарорад. аммо суд дар қиболи ризояти Дани Алвес барои супоридани шиносномаи худ ҳар сари вақт омада қайд кардани номи худ дар суд ва ҳатто доштани дастбанд яъне браслет дар дастам барои раҳоии ӯ розӣ нашуд. кори худои ҳамин мардака яъне суд мекунанд. худо нигаҳ дорад. хушхабар ин аст ки барселона бо Сержи Роберто шартномаро тамдид карда нест. қарор аст ки ин кор сешанбеи оянда баргузор шавад, аммо инҷо гуфти Игнат Петрович як ноҳ аст. гап сари ин ки шартнома бо Роберто дар сурати баста мешавад ки барселона дар сафар Алмерияро шикаст диҳад. ана инро баҳона мегӯянд, ҳарчанд ки ин чандон баҳонаи мушкил ҳам нест. барселона имкони 100% ғалаба карданро дар ин бозӣ дорад ва агар боз худи Сержи Роберто бозӣ кунаду гол занад, ана тую мана туи. таслим аст ки барселона бо Сержи Роберто шартномаи яксола бо идомаи як соли дигар ба имзо расонад. аммо инҷо низ боз як нӯи дигар аст. идомаи як соли дигар дар ҳамон вақти ҳуқуқи юридикӣ пайдо мекунад ки дар давоми як сол бозигари 31 сола дар 60% бозиҳо бештар аз 45 дақиқа бозӣ кунад. ана инҷаша ҷонканӣ барои пул мегӯянд. хулас дар шартномаи нави Роберто як гала агару магар вуҷуд дорад. аз ин қадар агару пагарда рав дар Ал-Наср бо Роналдо ё ин ки МЛС бозӣ кун осонтар меғалтад. мавсими гузашта барселона аниқтараш хави ният дошт ки Ди Марияро ба даста биёрад. дар ин муддат хави ва Ди Мария борҳо суҳбат низ карда, дар ин суҳбатҳо хави Анхелро дилпул карда буд ки ӯ ҳатман ба Барса меояд. дар навбати худ Ди Мария низ ваъдаи лафзӣ дода таклифи Барсаро мисли паёми Лайли ба Маҷнун интизор шуда, аммо ин паём нарасид ки нарасид. барои ба Барселона гузаштани Ди Мария оилаи ӯ ҳам иштиёқманд буд, аммо Барселона бо кадом сабабе ин корро ба дарозо бурд ва оқибат Ди Мария ба Ювентус қарордади яксола ба имзо расонид. ана ҳамин хел гапу хабарҳо дӯстони ман. замони баргашти Барселона аз Англия баъди бох аз Манчестер Юнайтед дар тайёра хави имкон пайдо кард бо Жоан Лапорта атрофи ояндаи Барселона суҳбат кунад. аз рӯи хабарҳои расида хави ба Лапорта гуфтааст ки барои баровардани Барселона ба сатҳи нав албатта трансферҳои нав лозим, аз ҷумла ба ҷои Бускетс ва Левандовски мебояд бозингарони нав биёянд. акнун барои дарёфти бозингарони нав департаменти варзишии Барса бояд майна об кунад. бо эҳтимоли зиёд ҳолати феълии Ансу Фати ва Ферран Торрес хаверо қаноатманд намекунад ва онҳо ивазкунандаи Левандовски буда наметавонанд. ҳамчунин бачаҳои оча, ин хабар ба он нафароне тааллуқ дорад ки бозиҳои Барселонаро бо сабҳои гуногун тамошо карда наметавонад. мо ин мушкилиро ҳалашро ёфтем. ҳар як бозии дастаи каталониро шумо метавонед дар телеграм канали Барса TG бо качествои беҳтарин тамошо кунед. ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. дӯстон, шумо метавонед бозиҳои Барселонаро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷамъавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Барса соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун биёед дар бораи ин бозӣ бигӯем. агар ба таърихи вохӯрии дастҳои як нигоҳ кунем, пас инҷо бартарии пурра дар ҷониби каталония мебошад. 10 ғалаба ва ҳамагӣ як мусовӣ. аз нигоҳи баъзан футболдонҳо Барселона дар ҳоли эконом режим метавонад дастаи шаҳри Алмерияро ки нимкола дар миёнаи ҷадвали Ла Лига қарор дорад ба осонӣ шикаст диҳад. аммо як мақоли хуби тоҷикӣ аст ки мегӯянд ҳар бешак гумон мабар ки холис шояд ки паланги хуфта бошад. дар дастаи Алмерия ҳам палангоне ҳастанд
ки чандин шеъру талхакаф кардагианд. Девҳои сурхи англиску талхаи барсаро кафонданд. хуб, акнун метавонем ба ҳайати эҳтимолии Барселона як нигоҳ кунем. бо назардошти он ки Барселона дар Манчестер хеле қувваи зиёд сарф кард, шояд хави баъзан аз бозингаронро истироҳат медиҳад. рости ман гӯҳо намефаҳмам ки чаро бояд касеро дам доду касеро истироҳат. охири мардакҳо дар як ҳафта пуле кор мекунанд ки дар баъзан аз давлатҳо як федератсияи калон дар як сол кор намекунад. намедонам чаро онҳо бояд дам гиранд. аммо ба ҳар ҳол зиёда аз ин дар пеш эл класико дар доираи ҷоми испания истодааст ки хави албатта онро дар зеҳн нигоҳ медорад. агар чунин аст пас киҳо имкони дар бозӣ бо Алмерия пайдо шуданро дар майдон доранд. фикр намекунам ки Тер Штегенро баъди 2 голи сардода дар Олд Траффорд аз дарвоза гирифтан мумкин бошад. ӯ ду пои худро дар дарвозаи Барселона ин мавсим битон рехтааст. дар хатти дифоъ Араухо ки ба вазири дифои Барселона оҳиста оҳиста табдил меёбад ва инчунин Кунде, Балде ва Кристенсенро баровардан мумкин. аммо ин бачаҳо дар Англия хеле азоб кашиданд ва агар касе аз онҳоро Алба ва Алонсо иваз кунанд ҳам имкон дорад. бо назардошти ҷароҳат доштани Педри миёнаи майдонро ин маротиб аз Серхи Роберто, Бускетс ва Френки де Йонг пурра кардан мумкин аст. Левандовскиро ҳам барои эл класико андаке истироҳат додан имкон дорад. бигузор ба ҷои ӯ Ферран Торрес бо Рафина ба майдон биёянд. охир ҳамин бачаҳо дар ҳамин бозиҳо ки ба майдон оянд дар эл класико бо онҳо дар будани Левандовски ба қавле хӯрок нест. агар касоне надонанд Ансу Фати дар тамринҳо осеб бардошт ва дар ин бозӣ иштирок намекунад. албатта чунончи гуфтем хави дар зеҳн эл класикои дар пеш истодаро дорад, аммо ин андеша метавонад ба зарари кор бошад. Алмерия дар 3 бозии охир ғалабаро мисли ду гӯши худ надидааст ва муқобили лидери чемпионат албатта дандони худро нишон хоҳад дод. ана он чизе ки мехостам дар ин нашр барои шумо бигӯям. албатта Алмерияро набояд нодида гирифт, зеро ҳар як нописандӣ метавонад ба фоҷиа табдил ёбад. фоҷиаи Барселона бошад аз даст додани имтиёз мебошад. имтиёз бошад барои Барселона дар ин мавсим ва айни замон мисли обу ҳаво зарур аст. агарчи бартарӣ аз Реал 7 имтиёзро ташкил мекунад, аммо дирӯз дидем ки Реали пур аз проблема бо Ливерпули клуб чӣ кард, аммо динашаб дар майдони худ натавонист Атлетикои 10 нафароро мағлуб созад. дар пеш бошад эл класико истодааст ва он дар бештари маврид қудрату тавони Барселонаро барои мавсими имсола рӯшан хоҳад кард. барои имрӯз тамом. умедворем барои шумо чизҳои заруриро гуфтем. барои мову шумо ва албатта барои хави ва компанияш дар ин бозӣ барор мехоҳем. дар охир мехостам аз шумо як бори дигар даъват кунам ки ба канали мо обуна шавед ва зери навурҳои мо як лайки обдор монед. боқӣ худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.